Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Умедворум ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушҳолум ки канали маро интихоб карден, комментариҳои беҳтарин менависен. Якҷаҳон ташаккур, ҳаматонро дӯст медорам апаҷону хоҳарҷонои ман. Миннатдоргии хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам дӯстони азизи ман. Шумо бовар кунед беҳтаринен. Ин қадар комментариҳои беҳтарин мада менависен. Бовар кунед ҳам хурсанд мешам. Ҳар як комментарии шуморо ман мехонам, чӣ қадар хурсанд мешам. Боз подписат кунед гуфтагӣ будум, беҳтарин одамо подписат кардагиянд. Ҳаматонро дӯст медорам апаҷоно. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани блинчика пешкаш мекунам, марҳамат тамошо кунед. Барои рецептш бошад 3 дона тухмдар курай, камтарак намак, 250 грамм шакар, 400 грамм шир, 100 грамм рӯғани алина дар кура, 1 қошиқча сода ба орд дар кураю охирда баъди орда андохтан 100 грамм об меандозем. Аввал дар коса тухморо меандозем, камтар намак кати якҷоя мекунем. Ай болош боша шакарра меандозем, инам якҷоя мекунем. Баъд шира андохта якҷоя мекунем, рӯғанам меандозем, якҷоя мекунем. Ордам меандозем. Баъд орда ман рости гап граммша чен намекунам. Ба ҳами чашму мефаҳмам ки чанд қадар курайда мақсад. Аммо хамири блинчик ғафса ё туnuка ҳами чашмум кати меандозам мефаҳмам. Хай агар бо ғафстар боша, оба зиёдтар меандозем да, аммо оби ҷӯшидаги охирда. Дар влогом хай блинчик бисёр пухтагиём. Хай блинчикои ман мепухтагӣ беҳтаринанд. Воздушни мебиянд, да хушрӯ мебиянд. Дар ҳама влогом гуфта мегузарам ку апаҷону хоҳарҷонои ман, ягон рецепти ман паноҳӣ неста. Чӣ хеле ки ҳаст рецептам, ҳам хел дар шумо 100% нишон медиҳам ки маҳсулоте ки шумо мехарен мақсад эсриф нашава. Чизе ки мепазен хушрӯ бирояд, мада раҳмат гӯен. Бовар кунед ҳар як наворе ки ман мемонам дар ватсапам, намедонам номеромо ай ки ҷо мегиранд, менависанд. Барои рецептҳо мепурсанд, мегӯянд ай рецептотон кардем, ҳам хел хушрӯ биромад. Дуо метиҳанд, ма ҳазор раҳмат мегӯям. Ма бо яхе духтарако нависиянд ки чӣ хел мо номерои шумоя ёвем барои реклама. Бовар кунед ман номерома дар комментария закрипед намекардам. Ба хотири хоҳарҷоное ки бисёри баъд номерома пурсидестен, хай дар видеоҳом насиб карда боша номеракома мемонам. Хай апаҷону хоҳарҷоно кадометонда ки дар кора, хай нависен. Баъд якта апаҷон бошанд, хоҳарҷон бошанд, нависен ки баъди пухтаншан мақсад результатша нишонте, шикаста нишонте ки чӣ хел мебия. Инам ҷода апаҷон охири наворумда вақти блинчикоро пухта шидагиём, пеш ай крем карданаш боша нишон додагиём ки блинчико чӣ хел омадагиянд. Ман рости гап ако мақсад нишон доданда нишон метиҳам шикастаншаму ёдум мебурояд да. Мақсад хай ман кӯшиш мекунам ки баъд чӣ видеое ки мондам, чӣ пухтипазе ки мақсад кардам, ман охиришда результатша нишон диҳам. Иҷода бошад дарвозамон тақ-тақ шуд, блинчика диста будам, биромадам гуфтам ки боша ки ҳамсоямон ҷирғот рӯй кардиянд. Хай инам хай мо ҳамсояҳои беҳтаринем, мақсад чизе ки боша ба якдигар рӯй мекунем. Беҳтарин ҳамсояҳо дорум. Ҳазор раҳмати калон. Хай қарсакам мегӯянд ку ай ду тарафа, қарсак як тараф намешава. Хубӣ ки кардӣ, хубӣ мебинӣ. Барими дар дунёи дурӯза фақат хубӣ кардан дар кор. Дар ягон кас кӯшиш кунем ки бадимон нараса, хубимон раса. Бигзор хуб гӯянд мона, на ин ки бад гӯянд монада. Инам хай хамири блинчики ман хай тайёр шудак. Дар рӯи газ боша сковородкая мемонему якум борда ма камтарак як сливичный масло мешакам. Щедрая лето чизе ки боша хай камтарак шакидан дар курай. Ман мешакумак хай дар сковородка мақсад якум борда, дигароя намедонам.
ин намихе билинчи кора ним шабхтум гирифтум, ними хамир дошта боша, какаоя ҷоя кардуму шоколадни билинчи кардумда. Ё расиски какаоян мақсад талх нестанда. Агар мақсад какаои талхак боша, бо шакар илова мекунем. Ё талх нестиям, бароям шакар андохтагӣ нестум. Инам хеле якошам хушрӯ карда пухта мегирем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша як хоҳаракмона ба шумо шинос мекунам, ки дар Москва либос мефурӯшад. Интернет-магазини худша дорад. Либосош боша ҳамааш в наличӣ ҳастай. Доставка то метрора дорад. Борош боша ҳамаш новинкае. Сатракҳои маечни навбуромад дорад. Куртои шерст дорад. Платьёи беҳтарин дорад. Марҳамат кунед, ютуб каналша боша, дар комментария закрепид мекунам, нависен. Ассалому алейкум, апахоҳарои азиз, тамошобинои канали мо. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Видеоҳои мо давом дорад. Касоне ки нав омадан, подписата кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед духтаро. Имрӯз навори мо сар мешава ай распродажамон духтаро. Ане куртои паплинои ки двойкои ки нав овардам духтаро, ёра распродажа кардам. Размерошо нозидами тана экран менависам. Тамошобини азиз, мо дар шаҳри Москва қарор дорем ва доставка то ближайши метротон ҳам дорем духтаро. Барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Барои рангошон уточнид кардан, барои размерошон уточнид кардан ва барои заказ кардан духтаро рақамҳоро дар рӯи экран мемонам. Нархи курто духтаро 2000 рубли шидан. Курта почаан духтаро паплинои нав буромадагиан ҳам ки хушрӯ карда духтагиан духтаро. Ёра ман распродажа кардам. Успеҳ кунед духтаро, заказакотон оформид кунед. Мо дар шаҳри Москва қарор дорем духтаро, метрои Котельники. Тамошобини азиз, распродажаи мо давом дорад. Бо мо бошед, наворҳои дигаи мо тамошо кунед духтаро ва борҳои новинка пас аз ин видео новинкамон мешавад духтаро. Сатрҳо ҳам дорем. Сатромон аз 500 рубл стар карда то 800 рубл духтаро. Сатрорам распродажа кардагим. Успеҳ кунед, заказакотон оформид кунед духтаро. Дар наворҳои оянда сатрҳоро мепартом. Тамошобини азиз ман, бо мо бошем, видеоро то охира тамошо кунед, подписка кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед. Фикрҳои худтона дар комментария нависта гузаред духтаро. Як бор дига такрор мекунам, апахоҳарои меҳрубон, мо дар шаҳри Москва қарор дорем ва доставка ба даруни шаҳри Москва дорем то ближайши метро. Марҳамат апахоҳаро, видеоҳои мо давом доранд. Иҷода боша, чӣ хеле ки мебинед дӯстони азизум, блинчикоя пухта шидагиум, блини роли тайёр мекунам. Барои кремуш бошад, шефдука дар кораю сахарни пудра дар корай. Ҳардуша якҷоя када лад мезанем миксеркати. Баъд дар қабати блинчико монда кати банану клубника якҷоя мекунем шонаю хушрӯ када мепечонам шона.
Инам хе хушрӯ карда билини ролиҳоро печонда гирифтум. Сиёҳушда боша болошда зугушонӣ кардагиуму Рафаэлою пистакати украшат кардагиум шуна. Сафедша боша шоколадни пастакати украшат кардагиум болошаю вайдам камтар писта болоша украшат кардагиуму клубникакати. Баъди украшат кардан боша да халаденик мондум шуна 1 соат истодан. Баъд ба гуфти амо апаҷоне ки результатшам нишон тегуфта будан, результатшам нишон додагиум. Да аднаразви пасудода бурида мондагиум шуна. Инами охири наворумда боша нишон додагиум. Инами заҳматакҳои мо барои шумояе. Дӯстони азизум, лайкакотонро фаромӯш накунед. Суханои хуби худтонро нависен. Подписат кунед кадоме ки подписат накардагӣ апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина дӯстони азизум сеюм намудаш боша бурида результатша нишон додагиум барои шумо. Хайр дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. Ҳар куҷое ки боше Аллоҳ нигаҳбонтон бошаду ёру мададгоратон бошад.